авсарӣ тайёр кардиям дар инҷо соҳибхонаҳо. Гав гарушка. И чӣ буд? Сосиска в тесте? Ина ино бурек. Ино KFC найдёт сирас. Пицца динанги, авокадо, салат. Ами авокадоро ман хурда наметунам, не кифоиданокай. Куда комментария бинависед ки метуна я авокадоро бохӯрда. Ира дар инҷа лом мехӯранд одамо, мо наметунем. Хай тухми ҷӯшондагӣ ҳамамон медонем ки одамо ба қувват мегиранд. Тухми ҷӯшондагӣ хӯрдан дар кор. В общем, бачаҳоро мо хостем ки тоҷикӣ кунем шуда, ами по-таджикски мехари болгарский жарёни бо